салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Сар мекунем. дар бозии дастаҳои Реал Мадрид ва Леганес дар доираи рақобатҳои ҷоми шоҳигарии Испания як эпизоди аҷибе рух додааст. вақте бозингарони дастаи шоҳона дар ҳолати иҷрои зарбаи кунҷӣ буданд, Винисиус Жуниор ба сифати эътироз дар он ҷо иштирок накард. баръакс, бразилӣ дар маркази майдон интизор буд то ҳамдастаҳояш зарбаи кунҷиро иҷро намоянд. дар ҳамин ҳол гапҳо миёни капитани даста Лука Модрич ва Винисиус Жуниор ба қавле гӯрех ва бозингари харватӣ ҷониби бразилӣ бо овози баланд дод мезад. ҳатто баъди ғалаба Винисиус ҳамроҳи ҳамдастаҳояш истиқбол нагирифт, баръакс ӯ ҷониби утоқи либосивазкунӣ рафт. хулас, баъди омадани Мбаппе кам-кам фазои дастаи шоҳона ноором аст. Лука Модрич баъди бозӣ гуфтааст ки ин гуна ҳолатҳо дар футбол зиёд мешавад. баъзан чизеро мебинӣ ки бояд набинӣ. бо чунин суханҳои фалсафаомез ақидаи худро иброз намуд Лука Модрич. мисле ки дар он ҷо ҳама як тараф ва Винисиус Жуниор дар тарафи дигар аст. Карло Анчелоти низ ба Лука Модрич розӣ шуда гуфтааст ки ман намедонам Лука Модрич он ҷо чӣ гуфт, аммо боварӣ дорам ӯ ҳақ аст. хулас, корҳо безеб. ба гумонам Винисиус бо ба футболбози асосӣ табдил ёфтани Мбаппе дар Реал розӣ нест. барои маблағ кор кардан аз пешгӯии футбол шумо метавонед ба телеграм-канале ки ман дар комментар закрепит кардаам даромада ссилкаи гузоштаи моро пахш намоед. дар аввалин пардохт шумо метавонед 8000 сомонӣ ба даст биёред. барори кор. ҳамлагари бразилӣ Неймар пас аз тарки Алҳилоли Арабистони Саудӣ 2 рӯз пеш дар ҳайати Сантос дар бозии даври ҳафтуми Лигаи Паулиста муқобили Ботафого дебют кард. Неймар дар дақиқаи 46-уми бозӣ вориди майдон шуд ки ӯ бори охир дар Сантос 12 сол пеш бозӣ карда буд. баъдан Неймар ба Барселона рафт ва аз он ҷо ба ПСЖ ва аз он ҷо ба Алҳилол гузашт ва дигар бора ба бошгоҳи зодгоҳаш баргашт. дар ин бозӣ гарчанде ки Неймар дар майдон ягон амали муассир надошт, лек ба бозии зебо ва ҷаззобаш беҳтарин бозингари вохӯрӣ эътироф гардид. ёдовар мешавем ки Ботафого қаҳрамони феълии чемпионати Бразилия ва ҷоми Либертадорес буда, тобистони имсол дар ҷоми ҷаҳонии бошгоҳҳо 2025 дар Амрико ширкат меварзад. хулас, Неймар дар ин мусобиқа боз имкон дорад ки бо шиносҳои аврупоиаш як бори дигар рӯбарӯ гардад. асрори гузариши Роналду ба Ювентус бо мурури замон ифшо мешавад. ҳамлагари португалии дастаи Ал-Наср Криштиану Роналду гуфт ки чӣ тавр президенти Реал Мадрид Флорентино Перес мехост ки ба Ювентуси Турин гузаштани ӯро бекор кунад. мо дар марҳилаи ниҳоии музокирот бо Ювентус будем ва Перес бо ман чандон хуб рафтор накард. ман инро мефаҳмам, зеро ӯ ҳамеша чунин мекунад. ман дигар ба Реал баргашта наметавонистам, зеро ман ба Ювентус ваъда додам ва президент мехост ки аз ин кор даст кашам. хулас, кор аз кор гузашт ва Перес ҳам маро ман карда натавонист. аммо ман дар ҳақиқат Флорентиноро қадр мекунам. ӯ шахси ҷиддӣ аст. дар маҷмӯъ ӯ бо ман муносибати хуб кард. мо ҳамавақт якҷоя ғолиб меомадем. иқтибос меорад Ла Секста аз суханони Роналду. ёдовар мешавем ки Роналду аз соли 2009 то соли 2018 дар ҳайати Реал Мадрид бозӣ карда, пас аз он ба Ювентус гузашт. ҳоло шартномаи Криш бо Ал-Наср то соли 2025 амалӣ мекунад. дар мавсими ҷорӣ Роналду дар тамоми мусобиқаҳо 25 бозӣ гузаронида ба задани 23 гол ва 4 партофти головар даст ёфтааст. футболбози Лас Палмас ба бемории саратон гирифтор шуд. Кириан Родригес бори дигар ба бемории даҳшатбор дучор мешавад. дар соли 2022 ба ӯ ташхиси лимфомаи Хоҷкин ва рами системаи лимфатикӣ гузошта буданд. соли дигар нимҳимоятгар хабар дод ки ӯ ба ин беморӣ ғолиб омад ва ба кори дӯстдоштааш баргашт ва дирӯз ӯ боз хабари даҳшатнокро расонаӣ намуд. дирӯз ба ман гуфтанд ки саратонам такрор шудааст. барои мубориза бо ин беморӣ ман бояд боз як танаффус гирифта курси дигари химиотерапия гузарам. баъди ин хабар тамоми ҷомеаи футболӣ ба Кириан изҳори ҳамдардӣ мекунанд. онҳо боварӣ доранд ки Кириан боз ҳам қавитар шуда бармегардад. ҳамаи атрофиёнаш ӯро дастгирӣ мекунанд. Реал Мадрид инчунин як паёмаки кӯтоҳе навишт. муҳтарам Кириан Родригес, мо ба шумо барои муқобилат бо ин мушкилот қувва мехоҳем. умедворем ки шуморо ба зудӣ бо ҳамин рӯҳияи ҷангӣ дар майдон мебинем. дастаи Реал ва мардуми Мадрид шуморо дастгирӣ мекунанд. мо ҳам умедворем ин беморӣ аз ҳаёти футболбози мазкур рафт мегардад. сармураббии дастаи каталонии Барселона Ҳанс Дитер Флик
шарҳ дод ки чаро Войсех Шенсниро чун аввалин дарвозабони даста медонад. Шенсни барои мо рақами 1 аст. Ман мефаҳмам ки шумо ду дарвозабонро муқоиса мекунед. Ин яки Пеня дарвозабони олӣ аст. аммо мо Шенсниро ба хотири маҳорати нотакрор ва услуби бозӣ интихоб кардем. ӯ ҳама корҳоро анҷом дода метавонад. ҳар ду дарвозабон мисли истеъдодҳои ҷавони мо олӣ ҳастанд. қарор қабул шуд ва мо бояд ба он содиқ бошем. мо ҳамеша ба манфиати даста амал мекунем ва ин ҳам маҳз ҳамон чизест ки ман ба нияти он амал мекунам. иқтибос овардааст ESPN аз суханони Флик. ёдовар мешавем ки Шенсни моҳи октябри соли 2024 ба тими каталонӣ пайваст. ина бачаҳо баъди ҷанбасти карьера дар дастаи Ювентус наворҳое пайдо шуд ки Шенсни сигор кашида мегардад, аммо Валенсия ва дастаҳои дигар ба дарвозааш гол зада наметавонанд. ҳоло ҳам қаҳри Реал пас нашудааст. бошгоҳи Реал Мадрид талаб мекунад ки сабти гуфтугӯи байни ҳакамон Алехандро Мунис Руис ва ёвари видеоии ВАР Иглесиас Вилануева дар бораи зарбаи дағалона бо ҳамлагари фаронсавии даста Килиан Мбаппе аз ҷониби ҳимоятгари Испаниол Карлос Ромеро пешниҳод карда шавад. бозии мазкур бо ҳисоби 1-0 ба нафъи Испаниол ҷанбаст шуда буд. дар ин бора АС хабар медиҳад. ба гуфтаи манбаъ сабти аудиоӣ дар ҳоли ҳозир нашр нашудааст. гарчанде ки кумитаи доварон одатан ҳамеша порчаҳоро дар бораи дахолати ВАР нашр мекунанд. қайд карда мешавад ки агар Реал сабти дархостшударо нагирад, метавонад бо шикоят ба додгоҳи маъмурӣ муроҷиат кунад. даъвои дахлдор дар марҳилаи омодагӣ қарор дорад ва эҳтимол дорад ки парванда хусусияти ҷиноӣ пайдо намояд. илова бар ин, тими мадридӣ барои Федератсияи футбол ва кумитаи доварон то рӯзи ҷумъа муҳлат муқаррар кардааст. агар талаби онҳо иҷро нашавад, ҳуҷҷатҳо ҳатман ба додгоҳ фиристонида мешавад. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.